عبدالرازق санаи 3 декабр дар инстаграми худ навореро пахш намуд ки ӯ бо оҳанги ҳиндӣ мерақсад. хасбулло блогери 18-солаи доғистонӣ дар инстаграми худ як сураташро гузошта менависад: ММА ин ҷои ҷанговарони ҳақиқӣ аст, на ҷои сарояндаву раққосаҳо. Лимча аз ман гурехтан гир. дар инстаграми абдурозиқ ягон ҷавоб дар ин бора навишта нашудааст ва абдурозиқ дар инстаграми худ навореро пахш кард ки дар дасташ пояси VBS ки онро танҳо чемпионҳои ҷаҳон аз қабили Майкл Тайсон, Муҳаммад Али, Флойд Мейвезер ва дигарҳо доштанд, гирифта бо лаҳҷаи тоҷикӣ суҳбат мекунад. бояд қайд кунем ки баъд аз оне ки абдурозиқ робитаашро бо Беҳрӯз Набиев қатъ кард, тарафдоронаш нисбатан камтар шуданд. шоҳиди ин гуфтаҳо якчанд шарҳҳои зери сурати абдурозиқ мебошад. ногуфта намонад ки баъд аз ҷудо шудан бо Барон ба Абдурозиқ лақаби Абдук монданд. пеш аз ин Хасбулло гуфта буд ки лақаби Хасбик ба ӯ намефорад ва хубаш ӯро Хасбулло гуфта муроҷиат кунанд. якду сухан дар бораи сеюм одаме ки кам нафарон ӯро мешиносанд. раҷабзодаи 22-сола ки сарпарасти ӯ дише мебошад, чанд моҳ пеш ба Абдурозиқ ва Хасбик ба қавле визов дода буд, аммо то ҳол на Абдурозиқ ва на Хасбик ҷавоби ӯро надодаанд. агар маълумоти муҳимеро аз ин видео фаҳмидед, лутфан лайк гузоред ва ба канали Хун обуна шавед.